филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи соҳибкорбонк дар шаҳри Конибодом мавриди ҳамлаи ғоратгарон қарор гирифт. Санаи 31 декабр шахсони номаълум дар саҳни бонки мазкур воқеъ дар кӯчаи Ленини шаҳри Конибодом ошкоро бо роҳи зӯроварӣ аз дасти корманди бонк эксперти қарзӣ Дадабоев Бахтиёр Мухторович соли таваллудаш 1992 халтаи махсуси пулнигаҳдориро ки дар дохилаш маблағҳои пулӣ 116393 сомонӣ, $1078 ва $630,300 рубли Федератсияи Россия ки бо мақсади ба хазинаи Орионбонк тавассути автомошини шахсияш тамғаи Мерседес-Бенз супориданӣ буд, тасарруф намуданд. Ҷиноятпешагон ончунон нақшаи худро амалӣ мекунанд ки пай бурдан мушкил аст ки дар ҷинояти мазкур корманди бонк Бахтиёр Дадабоев даст дорад. Натиҷаи чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯии кормандони милитсия ҳақиқати ҳолро ошкор сохт ки нақшаи ғоратгарӣ бо роҳбаладии масъули бонк Дадабоев сурат гирифтааст. Иҷрои саҳнаи сунъии ғоратгарӣ бо мусоидати ҳаммаслакони ӯ шаҳрвандон Лутфуллоев Рустам Нурмадович соли таваллудаш 1992 ва Шаропов Амир Умарҷонович соли таваллудаш 1994 ҳарду истиқоматкунандагони шаҳри Конибодом анҷом дода шудааст. Маслиҳати ҳамин пулдузии банк карем. Вазифаи ман дар онҷо сумкаи инкассатора, халтаи инкассатораро баромадам. Сани ваҳом омада аз дасти ман гирифта бурафтанаш дар кор. тарҳи содиркунии ҷиноят 5 моҳ пеш бо маслиҳати якҷояи рафиқон кашида шуда бо он номи шартии «Птичка» гузошта мешавад. гумонбаршаванда Рустам Лутфуллоев низ ба соҳибкорбонк шахси бегона нест. собиқ корманди ҳамин бонк буда аз тарзу усул ва реҷаи коргузории он хуб огоҳ аст. саркардаи гурӯҳи ҷиноӣ Бахтиёр Дадабоев аз сабабе ки интиқоли маблағ аз як бонк ба бонки дигар ба зиммааш вогузор шуда буд, рӯзи ҳодиса пай мебарад ки аз ҷониби мизоҷон ба хазина маблағҳои калон ворид шудааст. дар ин вақт дарҳол ба шарикони ҷинояш маълумотро расонида иҷроиши амалиёти «Птичка»ро талаб мекунад. барои он ки ҳаракатҳояш шубҳаро ба вуҷуд наорад ва аз ӯ гумонбар нашаванд, бо пешниҳоди Дадабоев дар рӯ ба рӯи камераи мушоҳидавӣ ки дар даромадгоҳи бонк насб гардидааст, саҳнаи сунъии ғоратгарӣ бозида мешавад. вақте ки Бахтиёр пулро баровард, ман давида рафта аз дасти вай пулро кашида гирифтам. амир бошад аз пушти ман рафта Бахтиёрро зад ки то ки кормандони милитсия ягон шубҳае надошта бошанд ки Бахтиёр бо мо шарикӣ кардааст. шумо гӯед ки барои чи ҳамин амалиётатонро бо номи «Птичка» мудед? мо пешакӣ маслиҳат карда будем ки аз коргари банк ҳамин пулро гирифта меравем. барои ҳамин мо ин амалиётро номаш «Птичка» номгузорӣ кардем. оқибати каҷрафторӣ ва бо роҳи муфт ба даст овардани маблағҳои калони пулӣ сарнавишти ҳар се ҷавонро доғдор кард. пулҳои ғоратгардида дар натиҷаи ҳаракатҳои тафтишотию оперативӣ пурра барқарор карда шуданд. рух додани ҷинояти мазкур аз як ҷониб бепарвогии роҳбарияти бонкро нишон медиҳад, зеро дар асоси низомномаи бонкдорӣ дастраснамоии пули нақд вазифаи хадамоти махсуси пулрасон ё ин ки инкассатор аст, на корманди алоҳида. феълан аз рӯи далели мазкур бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ ғоратгарӣ парванда боз гардида гумонбаршавандаҳо ба ҳабси пешакӣ гирифта шуданд.